Ассаламу алайкум. Ай параи мошин запис кардем барои чӣ? Бисёри баъд дар комментариҳо пурсидан. Биё вале худам муаррифӣ кунам. Канали Акрамов Автода хуш омадем бародаро. Ман Бахтовар Акрамовам. Дар ҷа мо обзор мекунем нашоти мошино. Барое ки ман худам дар ин мена гарани баъд мухлиси мошинам ва чӣ хеле ки дили ман хоста кам буд дар ютуби тоҷик, ман хостам ки канали хидмат бикунам, нашоти мошино обзор кунам. Чӣ навъи мошине ки шумо дар мақолаи чиста обзорча мекунем я партоем. Мошине ки ҳозир мо дорем ира меган Toyota Fielder. Байни мо ҳамаи мо дар Кагнада машҳура. Боз мо дар ин мисол гап намезанем нашоти ки моторш чӣ хелия, исвай усай моторем ки грубо говоря 105 қувваи аспай. Не ки мо дар ягон майдаи дар кор нестай. Барое ки ба Fielder ягон кас намегире, ягон ҷо ягон давлат дига пайкакӣ намере. Fielder чиста барои зиндагӣ бародар, барои кору борай. Шахсан соҳиби ки мошина гирифтагӣ пешаи Астради дошт, Camry дошт. Camry дошта фурӯхтагӣ, баъд ами Toyota Fielder интихоб кардагӣ. Оз ман ира савол метам ки ин мената барои чӣ гирифтагӣ? Ами соҳиби ами оз мара камера кардестай, пеш биё ҷура овозат соз биёя. Ами Fielder барои чӣ интихоб кардагӣ худат? Ман дар системаи тӯи маъракаам ороиш саҳна дорам. Ороиш саҳна ма мебарам, меёрам дар болош газон бор мекунам. Қариб 1 тонн бор мекунам. Агар мақсад ма такси қатиб мебурдим меовардам, қариб 1500 дақиқа таксида медодам. Айрама 200 сомда заправка мекунам, кора бу мекунам, 1300 сомда фоида мемона. Хиришиш камай ба он хотир. Бародаро, ин мошин Toyota Fielder аз соли 2006 то 2012 мешавад. Ин мена ами кузов. Ин кузови E140 меган бародаро. E140 агар хеле қонуниш бигирӣ. Не ки ба тоҷикӣ бигирӣ, ва основной Fielder гуфтӣ дар сари любой одам ин ами сразу меояд. Аз соли 2006 то 2012 мошини бародари мо 2007, правильно? Мошиниш 2007 ва 2012 уса кам, ай 2008 уса камтар рестайлинг шудаги ами кузов. Мотораш 1.5 мотори девонаи гарани хизмат мекунад, зиёдаи 300,000 пробег дора, расходаш бисёр нашудаги. Бисёр мошиное ки ҳозир медонем ҳамамон вақте ки пробег зиёд шид бародар, биё агардиш нишонте. Вақте ки пробег зиёд шид, расходи мошин бисёр мешавад. Не ки Toyota да тав компания надёж не ки 350,000 қариб нами мошин пробег дора, расходаш приблизительно 6-6.5 литр мехӯрад ки агар қонунӣ бидурен дар интернет дар ҳама ҷо бикомем, расходи ай 5.7 то 6 примерно. Миёна 6 литр ай. Дар 100 километр 6 литр мехӯрад. Мошин чанд қа мехӯрад? Кагнада. Аниқаш ниё ки мошин чанд сол шидина? 18 сол шидаги ай. Олиам амуям моторай, овоз умуман надора, аму қадар расходай. Барам хабо мегум ки раснавон одамо чӣ хеле одамо мегиранд. Одамое ки Astra Caravan доранд ко ё ки Astraji доранд намедонам. Ягон чизе ки ай Opel да камтар комфортнитар боша, видеш камтар хушрӯтар боша ва ҳам хизмат кунад. Агар ки нем се чиз ата бихоҳӣ, ин мошин 100% барои шумо бародаро. Камтара комфортни ай Opel ай дига мошино да мақсад сегментш камтар болотар ва хизматат кунад. Баъд сеимаш расходаш кам боша. 6 литр ман хиёл мекунам гарани зурай. Бием бародаро пеша бинем, пешам как надаинам. Ягон ман мида ягон минус намедонам. Бахто ман мошина мебинам. Чотки ай. Мошини и бародари мон ё ки и конкретни коро мекунад, ё ки кузовш кор дора. Мисол свети бамперш камтар дига айҷа хай мисол краска кадага ин амҷо метова майдачайдан ё ки. Оз ман баъд гап мезанам барои чӣ гапора гуфтесам. Хай нав ами я рӯз ин эҷара бионишон тай пеш. Хулосаи гап нам хеле проблемо дора майдачайда. Хушрӯ полия пеш. Ябор мара ина ё ки майдачайда нам тари проблемо дора бародар. Ина богҷода ина нам хеле дора ки то што любой одам бина. Якам да капот шад да назарш сразу метова ина. Диде? Ёша диде? Сразу. И бисёри бад бай кор мекунад. Ин мошин гуфти гапон натури барои сумкоркунӣ бародар. Агар ки ягон кор дошта бошӣ, болошан ё ки. Бародар, ира ами мошина ай 1090 кило то 1170 буд. 1170 мумкин ай. Не ки ба фикрам 1 тонн 1.5 тонн спокойно мезанаш. Мотори 1.5 да толка 1090 мезани. Грубо говоря, максимальный ай. Мотори 1.5 да. Не ки 100% аму чизе ки компания гарантия додаги ай, амуро мезана. Ина бона хеле проблема дора, ина гуфти гапо бамперш хеле надора. Хулоса гап, не мошин кузовш наму қадар майда чикидага исуса ҷош да харидор дора. Ҷош да мошин шаяд дили фурӯхтан кард, одамои шиносас ҷош да қапш зан. Ҷош да бовар мекунӣ. Ягон майда ягон ҷора нигоҳ накардан 100% ай. Сразу гуфтам биё мехаремш. Агар не кузовш нигоҳ кунӣ, кузовш
кам кам ба краска эҳтиёҷ дорад. Правильно? Ҳамин мошини ҳамин барои ки ин мошини мардага даромад меорад. Барои ҳам қай бояд краскаш кунад, не ки мошинша фурӯхт, дар фурӯхтан умуман ин хеле мошинода зур намея бародар. Багажшан ёк чанд қадарай. Як хади бикуниш ки як қад хушур метова. Чанд шад? Фақат як ина ёк хок маълума ки мошин сум меора кор мекуна. ира поён мекуна. ҳар як оҳанои калон мемона, ҳар як оҳанои калон мемона ки ба ақл рост намеояд. хулоса гап фил вори мошина азоб мета мардак вори. Фил вори. Мошина фил вори азоб мета, не зато мошин сумаш меора. Мошин барои сум овардан. Биё ябор қай мекунем рада. Баъд мегӯм ки рада мошин хича чихе нишон мета. Хоб. Мошини мо 100% тарстопа. Охи салони раби, салончаш раби чихе приятнее. Бақуатакай, нормальнее. Аккуратно. Мошинчаи мо старстопа чихе гуфтам. Хай салонаш 2006 бародар. Фаҳмидӣ? 2007 тачни. 18 сол шудаги. 18 сол мошин хизмат кардистай. Ана ки бона ёршан ёка, ниёка. Салонам кам-кам мисуса худагиай. Нами қадар мошин ин вай дора ку, бо харидор дора. Сразу мехаранаш. Бародар, мошин автоматай, мошин хизмат мекуна. Салонш шода комфорт, нема чихе гуфтам. Одама аснавоном баъди астраҷӣ, баъди астракараван, баъди ҳамо даъӣ мегзаранд ки камтарак мошин комфорт нишон боша ва мошин хизматшон куна, ҳам расход кам дошта боша. Ин нами ҳам мошинай. Нами мошине ки хизматат мекуна, нархиша ҷошда мефуршиш бародар. Ҷошда мефуршиш. Биё ҳай мекунем, бисмиллоҳ. Тасмачаи бехатара бародаро бизанем. Ҳама совети бо буги. Хоб, аккуратно мерим, рада меброем. Рамонда казор рамад, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ко моторча бақувватай бародар. Вақте ки уже мошина мешини, мефаҳме ки мотор бақувватай, хадавои чоткияй, хадавои сагияй, хеле хизмат мекуна. Соҳиби мошин хадавоиш чӣ қадр хизмат мекуна? Тарозияи мошини нисбат хадавоиш. 1 сол спокойно мерава. Баъд қадар мошина ки та азоб мети роҳи дороз меравӣ. Ман ра медонам ки ҳар мардак вори раҳои гарини бемаънӣ мерава. Мошина гарин фархор будем. Қариб тамонҷа 300 километр зиёд гаштагим дар фархор. дар фархорон? Дар роҳи Кандаги 300 километр гаштагай. хулоса гап мошина любой рава нигоҳ намекуна. Любой ҷо мебарам мошина хадавоиш мега 1 сол зиёдтар минус плюс мерава. Агар ки нормали дар шаҳр бигарди фикри диққати чанд қам мерава бародар? мошина аккуратно нигоҳ кунед 2 сол мегардам. баъд нашоти хришку шашини бикун. Хоб. Можна ки то 5 та 10 та права фақат бар режими эконом ҳайвон. Да 5.5 тара. Моторе ки 5 литр, 5.5, 6 литр бихара гибрид набоша, просто бензинови боша ку тило моторе бародар. Фаҳмидӣ? Моторе ки толка танҳо ба топлива ба бензин барава, ин тило моторе бародар. Кадом тарафи минус шавиё гап занем бародар? Чӣ минусоша худат медонӣ? соҳиби ин мена мошин. Минус нестай барои нами ойнои баршиам резинош кандагам борон медромад ойнош пас мешад била намешад ба хотире ки тар меша ин минуси не ин мошини ти даводи хеле буд бародар. Не ин мена нашоти ҳамин кузов нашоти филер 140 мотор 1.5 кина қариб 2 солш чанд қайда дастай чӣ кадом тарафш маъқул нест. мақсад ман дами 3-4 сол мошин 4 сол 5 сол мошин дорам. хоб лабоча 6 моҳ 7 моҳ мекана доним солш на ҳайш кесам ба хотире ки ягон минус надорад. как нада хизматат мекуна? ягон ҷода намондам. ира маслаша чанд қапас алиш мекунӣ худат? рости гап ҳавгум 4-5 километр бояд алиш ки 10,000 километр гаштам алиш накардам саҳар проверка мекунам умуман масъала надорад. умуман ҳо қаймато қасам ба аллоҳ айнаму маслои зиёди мондагӣ рехтамаш ягон 1 литр бори таваккал ба худо кесам бояд пага алиш кунам. 10,000 мегардиям спокойно. 10,000 гаштам ҳо қай масъала бояд 4-5 та алиш мекунам накардам. барои ҳамин бародаро ин мошин зеби хеле ягон майда дига аҳамият чӣ надора ки хеле сард вайрон шад. ҳамин яхе мошино ҳаста ки мегиришон капризниян. мардак вори бемаънӣ мошина капризниян. гуфти япо ҷунамаргат мекуна хунат ҳамешун. барои ҳам мошина вақте гирифтӣ бояд удовольство получат кунӣ бародар. фаҳмидӣ? ин мена мо ҳамин тоҷикистон да мошиное мегирем ки мо хизмат монабуд кунам бародар. фаҳмидӣ?
ана ими ҳам мошинои одаме ки мехоҳад ки як мошина бихара ки чанд сол хизматш куна, расход кам дошта боша, моторакаш ғамаш ната. Бо мегум и гибрид неста бародар, мотори бензинай 5.5-6 литр мехӯра мега. Дастатчна как надай, дига чид мефора? Дига чид мефора бародар? Нашоти салонаш, агар ки одамои ки семейни мегиран, салонаш салони хушрӯвака комфортния. Как надай? Ба ҳам солои 2007, 8, 9, 10 е бача гарини бадай ба худо. Вақте ки нехера дар рафтестай, мошина намеларза. Умуман мошина намеларза. Как надай? Ак мешини рафтестай нарада. Хадавои чоткия. Ман гапш надорам да. Ман имена бо ай мошина вообще гап надорам ки соҳибаш гарини хамета. Любой ҷо мерава баи. И мошин баира любой хизматша кадагия. Чи хизмати ами медонед дар дунёи мошин. Ай мошин ба соҳиб шакадагия бародар. Мошин барои одамое ки мегиран мехоҳанд истифода кунанд, расход кам дошта боша, кушодак боша ва корошона буд кунанд. Барои намия тамом дига ягон иновай надора. Боз ай моделои ай кузови 160-аш ай 2000 сол уам нормал я нарх шайда қиматтар ай бо гибридшан мешава. Не ки агар ки бифорад мошина бигири то што хизматат кунав азобаш бати ва қимат набоша, ман фикр мекунам ами кузофай ва нормали фурӯхташ метавонӣ бародар. Амира мегӯям ку дар ягон ҷо фурӯша намондааш, дар ягон сайт объявленш накардаги фурӯша намондааш. Ами як гуфт мефурӯшимш, як контактш дарак ёфт. Чӣ хелиш дар ин ситуация? نه تو حالش کنه رفتم که خیلی فروشته است که فروشیه 2 هفته 3 هفته تو مگر مقصد با خفگیشت کرده نه خفه شده мисол нархи арзон не бо фикр накунед ки мисол ягон нархи арзони капек да мефурӯшаш ки думша гирифтани не нархи дастатчна нархи ки мошина мегири ку ам нархи гирифтаги хад мефурӯшиш анам хеле нарх нафурӯхташ мега ки не краскачаш мекунам ҳамаро чотки мекунам агар ки ягон майда проблема дошта боша ошам нағз мекунам ва соҳибшам ам гапора мегӯям чи хеле бад набад аюда қиматтар мефурӯшам ягон правильно аюда ягон сума ки қиматтар мефурӯшам бо ягон мошини дигашам мегирам. Хулосаи гап дар нархиш бародар ин мошин меарза. Охи Toyota худаш пад компания надёжная, правильно? Производство надёж мекунам мошинои японские. Агар бифорад ки ами мошин гирифти спокойно хоб кунӣ, мошини японский мегири бародар. Ягон ҳамни хеле BMW намегирӣ. Агар бифорад ки мошин бигирӣ спокойно хоб кунӣ, мошини японский мегирӣ. Тамом. Дига ягон гуфтанӣ надора ин мошин. Бародарои азиз ва гироми қадр, хуш омадани абурга мегӯям ба Акрамов Авто. Ман худам мухлиси мошинам, фаҳмидӣ? Мошина дӯст медорам. Ман усол тобистонда Дубай рафтам мошинбинӣ. Хостам ки ҳамин корро борода худо хоҳад заниматсия кунем. Дубай рафтам, тарафҳои Шарҷа, ауксион, ҳама тарафҳоро ба дидшим гуфти гапҳо дидим бародар. Ва иншоалло ният дорем ки дами бигем атмосфераи мошин, дами кор системаи мошин худмона худо хоҳад майда корборомона бисёр кунем. Иншоалло. Барои ҳамқа шумо дар чӣ намун мошине ки дар корай, чизтаи хеле абзоре ки ай ҳаррӯза истифода мекунӣ ку бародар. Ҳаррӯза истифода мекунӣ. Анам хеле абзор ман мекунам шумо да мепартом бародар. Ва абзоре ки соҳибои мошина шуд, ям мошин чӣ мегӯянд? Фаҳмидӣ? Мошина гирифт, 2 соли истифодаш кард, 1 соли истифодаш кард, соҳиби ҳам чӣ мега? Анам хеле абзор мекунам бародар ки шумо да бифаҳмед. Не ин ки то што чӣ навиштагиай, ӯ бисёртар навиштагиай, мошини нав навиштагиай ҷура. Фаҳмидӣ? Ана вақте ки мошин 15 сол гаштак, 10 сол гаштак бародар, уже гап хабари мошин дига мешава. Барои ҳамин қавл чистиш абзор мекунем, фаҳмидӣ? Дар комментария бинависед ҷура, чӣ намуд мошине ки маъқултай, по-братски мошинои солош нав, илтимос. По-братски совет метам, ҳам касе ки мошин харай, мошинои камтарак ҳаракат кунед, навтар бигирем. Мисол ҳастанд мошинои ки 15-20 ҳазор разница мекунанд, не ки хела наванд. Правильно? Ман имена мошинои бензинакира дар назар дорам. Ҳастанд мошинои ки 15 ҳазор арзонтарай, не ки хела кунай. Гуфти як пои асри 20-ай. Як асри 20 солои 1990 дар назар дорам. Барои ҳамқа бародарон мошинои навтара по-братски дар комментария бинависед. Ва шуморо совет метам по-братски бародарон мошинои навтар ҳаракат кунем бигирем. Иншоалло худо хоҳад ам мошиноро мо шумо да дарёфт карда абзор мекунем, мепартем дар канали Акрамов. Хотирасон мекунам ки хотирасон мекунам ки
қайти шумо буд Бахтовар Акрамов. Шумо қарор доред дар канали Акрамов Авто. Дар инҷа мо гап мезанем нашоти мошино. Дар комментария мошини дӯст дошта бинавис, абзор мекунем. Худо нигабон. Ягон лайк пайк бародар дар кор нест. Чиста ам я бародар як чиста мо информация гирифт, мо да басай. Алло нигаҳтон дора. Бикшиш Адноҷон.